соҳаи маориф соҳаи калидӣ ва афзалиятноки ҷомеа маҳсуб ёфта, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар солҳои соҳибистиқлолӣ ба рушди соҳа, бунёди мактабҳо, биноҳои нави таълимӣ ҳамеша таваҷҷӯҳ ва ғамхории махсус зоҳир менамояд. дар ин раванд дар ноҳияи дӯстӣ бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, ҷалби лоиҳаҳои маблағгузор, соҳибкорон ва сокинони бонангу номуси диёр бунёдкориҳо бо маром идома дорад. дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 45 барои 400 ҷойи нишаст дар Дубаст бо дастгирии давлати ҷопон ба маблағи 1 миллиону 200 ҳазор сомонӣ сохтмони бинои нави таълимӣ иборат аз 8 синфхона моҳи апрели соли равон оғоз ёфта, аллакай таҳкурсии бино дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. аз амалигардонии ин иқдоми наҷиб омӯзгорон ва волидон пеш аз ҳама аз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сипосгузор мебошанд. тамоми омӯзгорон, тамоми мардуми ин деҳаи намуна сипосгузорем аз ҷаноби оли муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки дар ин сулҳу ваҳдати миллӣ, истиқлолият, дар ин замони тенҷи оромӣ мо ина зиндагӣ кардаистем. Сипосгузорем ба ҷаноби олӣ. тибқи лоиҳа сохтмони ин бинои таълимӣ бояд 22 ноябри соли равон анҷом ёбад. корҳои сохтмониро 7 нафар сохтмончиёни ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди бинокори ноҳияи Файзобод пеш бурда истоданд. кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Хатлон лоиҳасоз дар шаҳри Бохтари вилояти Хатлон сифати корҳои сохтмониро дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 45 ҷамоати деҳоти Ануристони ноҳияи дӯстӣ таҳти назорати ҷиддӣ қарор доданд. сохтмони бинои дошонаи таълимӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 воқеъ дар ҷамоати деҳоти ҷиликули ноҳияи дӯстӣ бошад, иборат аз 10 синфхона барои 500 ҷойи нишаст дар Дубаст бо 3 иншооти ёрирасон дар остонаи анҷомёбӣ қарор дорад. ин бинои нави таълимӣ бо дастгирии Бонки Исломии Рушд бунёд гардида, корҳои сохтмониро 18 нафар коргарони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди аҳроми навини ноҳияи Восеъ анҷом хоҳанд бахшид. сохтмон моҳи январи соли 2025 оғоз ёфта, моҳи сентябри соли равон ба истифода дода мешавад. мо пеш аз ҳама миннатдории худамонро ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки барои мо чунин бинои нави таълимӣ сохта истодаанд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 23 воқеъ дар ҷамоати деҳоти Нури Бахш аз калонтарин дабистонҳои ноҳия маҳсуб ёфта, дар ин боргоҳи маърифат 1325 нафар хонандагон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. соли гузашта бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи дӯстӣ, ҷалби соҳибкорон, фарзандони дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор дошта ва сокинони маҳал 10 симхонаи иловагӣ бунёд карда, мавриди баҳробардорӣ қарор доданд. имсол азми қавӣ гирифтанд, ки бинои нави таълимӣ иборат аз 13 симхона ва як утоқи кориро бунёд карда барои баландбардоштани сифати таълиму тарбия заминаи боэътимод гузоранд. таҳкурсии бино бунёд гардида, даруни симхона пурра бо сангу шағал пур карда шудааст. ҳамчунин дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 23 2 симхона таҷдиду азнавсозӣ гардида истодааст, ки фардо дар ин симхонаҳои муҷаҳҳаз маркази инкишофи кӯдак таъсис ёфта, 100 нафар кӯдакон дар Дубаст ба машғулиятҳо фаро гирифта мешаванд. чунин тозакориҳо бунёди биноҳои нави таълимӣ ва синфхонаҳои иловагӣ дар доираи истиқболи арзанда 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар дигар мактабҳои ноҳияи дӯстӣ низ бо маром идома дорад. Саидзода Шералӣ, Шӯҳрати Шералӣ, Намозали Эргаш, ноҳияи дӯстӣ, Ахбор.